ассалому алайкум ҳамватанони азиз. амин духтурӣ ман 4 сол дар Россия хондам. Духтурия ман духтурӣ хондам. Духтур бояд кор кунам. Духтурӣ хондам ки рафта агар ки мисол ки полшӯӣ ягон чикор кунам, духтурӣ хондагии ман бефоида ай калам мепара мерава. ана ман духтурӣ хондам то оне ки кор меёбам дар соҳаи худам, бояд ки бо дар ютуб видеоҳои тиббӣ тамошо мекунам, маълумотҳои тиббӣ, китобҳои тиббӣ бо хонда меистам, ки барое ки медитсина дар ҷош истодагӣ нест. Медитсина доим чӣ мешавад? Пеш меравад. Тиб дар ҷош намеиста. Доруҳо номошон дигар мешавад, аппаратҳои чӣ мегӯянд табобат мекардагӣ дигар мешавад. Бинед ки лапаротомия дориму лапароскопия дориму. Лапаротомия мисол мебридан аввал, чӣ мегӯянд, ҳозир лапароскопия ки набрида вай мекунанд, через пӯст оператсия медоранд ҳамун чиёр аппаратора удалид мекунанд, мисол узви ки дар кора мегиранд, як шикофак мекунанд, тамом, намебаранд. Барои медисина пеш меравад, тез. Барои ман бояд ки дар соҳаи худам бояд кор кунам духтурӣ, на ки бирам полшӯа кунам маълумоти ӯ якташ нависта дар чиз сообщение дар ютуб ки ма ина маълумоти олӣ дорим, шабразавани ма полшӯа кор мекунам. Это не моя проблема, это её проблема. Ин мушкили вай аст ки маълумоти олиро барои чӣ гирифта ки мерафта полшӯ мекарда? Маълумоти олиро значит ӯ худш нагирифтагия, касе вай гуфтагия ки бихон, худш нахостагия. Вақте инсон худш ки нахоҳам корро ку, мисол касберо ки худш нахоҳам, каси дигара оилашон хоҳад, ӯро пеш намебара ҳеҷ вақт. Як сабаб аст. Як шиноси ман аст дар ҳамун Душанбе, ваям очаш хост ки забонҳои хориҷӣ биомӯза, немиси муаллимои дипломиста қатом Катслаянск университета, лекин кор намекунам гуфта. Ин диплома гу моларам хост гирифтам, намекунам кор. ҳаст оилае ки маҷбур мекунанд кӯдака баъдам диплом мегирад, кор намекунанд. Лекин ман ҳеҷ вақт маҷбур кардагӣ нестам. Ман дипломи аввалам ба орзуи худам гирифтагим, дипломи дуюмишам ба хоҳиши не ки акам гуфтагӣ буд ки ту забонҳоро медонӣ, биро англисита бихон. Ака меда ки хай гирифта кор кардагим дар мактаби миёна. Дипломи дуюми қатъи мактаби миёна муаллимаи англисӣ кор кардагим ман. Дипломи дуюм қатъи, дипломи якум қатъи ҳам кор кардагим, дипломи олии исломӣ, дипломи сеюм қатъи, медисина қатъи ҳам кор миём кор мекунам. Ман дар соҳаи худам кор кардагим ва дар соҳаи медисинам ки гирифтагим дипломи медисина, духтурӣ дар Россия. Ин диплом қатъи ҳам бояд кор кунам ман. Ман чӣ бояд дипломи мегирифтам, мерафтам убористагӣ кор мекардам, ё ки полшӯакӣ, ё ки чӣ мегӯянд косатавақшӯӣ, ё ки раҳрувакӣ, ё ки садовникӣ, не, ё ки домработница. албатта ки не. ҳар мутахассис дар тахассуси худш бояд кор кунад. бини мо дар хона хорида аст, вале бо бини хори ма вай накунем ки биниша хорида аст. Дар хона ки истодем бини хорида ма. Барои ҳамин ҳар инсоне ки ба орзуи худаш мисол ҳамун касба гирифтагия ку, ҳамун касба сайқал метиҳад, пеш мерава ҳамун касб қатъи. Касе ки гуфтагия модараш ки туиро интихоб кун, ва мехона ва кор намекунад. Падар ҳамати ман мехост ки ман экономист шавам. бо ки касе ҳеҷ кас оиламон мара чӣ кардагӣ нест. лекин модар раҳматӣ мегӯфт ки хора чизе ки мехоҳем касби худтон набигирем мегӯфт. лекин модар раҳматӣ ман колхозда кор мекард ва ятим мондагӣ ба падару модараш мегӯфт ки ранги ман колхозчӣ нашавем. модари ман колхозчӣ буда, колхозда кор мекард, пахтачӣ пенсия баромадагӣ буд, баромадагӣ буд. ва мо мегуфтанд ки ранги ман колхозчӣ нашавем, бихонед, маълумот гиред, дар донишгоҳҳо хонед, маълумотнок шавед, дар ҷамъият фоидаи худтонро биёред мегуфтанд модар раҳматӣ. Падар раҳматӣ мегӯфт ки агар экономист шавӣ хубе, барои ки саводи хубе математикаро нағз менависанд. Ман гуфтам ки ман экономист намешавам. Лекин ман ба орзуи худам мисол рафтам якум илма гирифтам диплома, кор кардам дар ҳамун чиз соҳаи якум диплом. дуюмам гирифтам дар мактаби миёна муаллимаи англисӣ кор кардам. Мактаби 8 дар шаҳри Душанбе центрда дарс медодам. синфҳои урусӣ, тоҷикӣ, солҳои 2000, 2001, 2003 касе агар хондагӣ боша, ман рамҷадагия муаллимаи англисӣ дарс медодам. синфҳои дар вақте ки таҷрибаомӯзӣ омадам, синфҳои вай додагидам ман. тоҷикӣ. тоҷикӣ. Баъди кор омадам синфҳои урус тоҷикӣ додам ман. дар вақти таҷрибаомӯзӣ синфи омадам, баъд аму вақти таҷрибаомӯзӣ ки омадам мактабда методистам Раиса Ивановна буд, Михаил буд муаллима. гуфт ки ман тра гуфт ба ото аъло ту зур гуфт, неким синфа дарс меқапӣ, ман тра ба ои 5 мемонам, неким ба он шарте гуфт ба ои 5 хуш мемондаги мактаби мо кор биё. Неким ман гуфтам худам мехост ки мактаб кор биё, барои мактаб наздик буда хона. гуфтам майла мебиём. Баъд омадам корда гирифтам ман. Сразу корда гирифтам ман. дар мактаб таҷриба гузаштам, дар практика дар онҷо гузаштам, баъд дар онҷо кордро омадам. дар мактаби 8 синфҳои урусӣ, тоҷикӣ мехонанд. ҳозир намедонам мактаб бо навшид синфҳо агар
тоҷикӣ карда бошанд, тоҷики урусӣ ҷудо ҷудо буданд синфҳошон. Синфҳои урусӣ ҷудо буданд, синфҳои тоҷикӣ ҷудо буданд. Дар синфҳои урусӣ кӯдакои тоҷикоам мехонданд. Бале, ҳамаша урусҳо набуданд, лекин тоҷико буданд. 90% тоҷико буданд дар синфҳои урусӣ. Урусӣ мехонанд. Синфи русский класс, таҷикский класс буд. Ва дар ҳар дами синфҳо бо забони тоҷикӣ, синфҳои тоҷикӣ ба забони тоҷикӣ забони англисӣ дарс медодам. Дар синфҳои русӣ ба забони русӣ забони англисӣ мисол дарс медодам. Мефаҳмондам. Ана ин хел мисол ки ман дар дипломом кор кардагӣ. Ман ягон диплома гирифта таи сар дар монда хор рафтагӣ нестам. Ранге ки хоҳарам мегӯяд чун мегӯяд дар ютуб омада гап дестай диплома гуфтам ранге таи сар дар монда хона мерам. Фаҳмидӣ гуфта тарафаш дипломи олии худованда намеша ки дипломи олӣ калои холии худованд диплома ба ман дода, ман бояд ки илм додагии худованда бояд дар халқ бирасонам. На афратон гӯш накунед гуфта тарафшон. Тамошо накунед видеои мара. Одамои тамошо мекардагиё ҳастанд. Касе ки мефора гапои ман, гапои фоидаовар гӯш кунед. Хуш омадед ба канали ман. شما بهترین انسان ها هستید. تماشاگرانی که قدردانی میکنین مثل سوادی ما و ویدیوی ما رو بهترین انسان ها در این عالم هستیم. از شما minnatdoram. خداوند از شما راضی باشد. لایک مونده подписаться подписаться подписываться میکنید. میدارم شما